Чӣ бугум, дӯстони азиз? Ина очам да телефон харидем. Очама хурсанд кардем. Очам худаш худша хурсанд кард. Инам дари, дӯстони азиз. Бо чӣ бугум? Шумо нихатона хурсанд бикунед, телефони нав бихаред. Да Фаберлик корда буда. Дар Фаберлик корда бикунед, телефони нав бихаред. Всё, идём. Ассалому алайкум, дӯстони азиз. Умедворам, ки тансиҳату хонаобод ҳастен. Имрӯз рӯзи шанбеай, 25-уми, яъне имрӯз рӯзи бозорай, 25-уми сентябр. Мо дар хонаи шиштем, корубори хонара кардем, ба дигар корҳомон овора шудем, корҳои хонада. Баъд хестем, камкам қати Сабрина дар бега чӣ омадем, Паркхаус омадем. Инами хел магазино дар торговый центрда мегардем, якду чиз дар корамро мехарем, баъд насиб боша, бо мерем хона. Сабрина, ту чӣ мегӯӣ? Гавза. Салом, дӯстони азиз. Ина мо оз мерем бо очама телефон харид. Баланд гавза. Бо очама мерем телефон харид. Всё. Гавза охи бо. Ози нишонтон медем. Телефонои хушро. Дӯстони азиз, ина мо дар Паркхаус даромадем. Аёчам рафтагӣ, ки кам дига мегардем. Мо бисёр намем тарафҳои шаҳран, Сабрин. Зеро ман шаҳр кам меём, барое ки ҷои корам дар пеши хонамонай. Вообще дига ягон ҷимбида наметавонам, фақат ам пятидневка, 5 рӯз дар ҷои кор фақат. Инам хел рӯзои шанбеу бозор фақат камтар бекор мешам. Бекор намешам, рости гап, корубори хона бо кори Фаберлик. Ха, кори Фаберлик нестай, 2 соат вақта ба зур мегира, ба зур ам 2 соат вақта мегира. 2 соат вақт ҷудо мекунӣ, мешинӣ, одамои меомагира регистрация мекунӣ, ягон заказ боша, қабул мекунӣ, ҳамаш через телефон равон мекунӣ. Бисёр як кори интересный будай да. Духтаракҳои бисёр қати шинос шидем. Озимо фақат менависанд, бисёр ҳамчаққона канами кор кардестан. Фақат шукронаи Аллоҳ, ки Фаберлик барои занҳои моро як луқмаи ноншон шид. Ай корҳои вазмин бисёри занакҳо халос шидагиянд. Ҳозир дар хона мешинанд, телефон қатӣ заказ мекунанд, заказ роӣ мекунанд. Инам як кори бисёр ҳам интересный бигем да барои занакҳо. На, марҳамат, боз мегӯм, духтарони азиз, бонувони меҳрубон, дар рақамҳои дар болои экран, рақамҳои худи мада занг бизанен. Ҳатто ина Сабрина ози қатима кор кардистай, мара фақат ёрдам мекунад, кор мекунем ду каса. Иншоаллоҳ, ки мо дар дилмон орзуҳои бисёр дорем, ба орзуҳомон мерасем. Инаҷа магазини Литуаль, дӯстони азиз, косметика. Ози мо магазини чӣ медорем? Телефон. Также есть функция макросъемки и широкоформатной съемки. Ширик идет на 120 градусов. Макросъемка включается через настройки. Это в 2 сантиметрах, 2,5 сантиметрах. 32 экран уже не продается. Они не выпускаются. Это А в экране. Не надо, ты аллергия доришь, зачем тебе вот эти чипсы, сухарики, тебе вообще не надо кушать. Чипсы, они не такие, как Все равно чипсы они обычные. Добавка дура. Нет, там добавка. Давай. Конишем ты чхадай. Хорошие. Реклама? Нет, не реклама. Нельзя. Реклама пул хотя бы. Да, за деньги. Зачем бесплатно рекламировать? Мо сеюм этаж омадем. Или сеюм этажда магазини электроника будай. Насиб боша, мо мерем, медроем. Инҷа Бургер Кинг. Бургер Кинг, вилка, ложка. Инҷа боша магазини электроника. Инҷа медроем, телефонро тамошо мекунем. Бо мегум, мо ба телефони айфон оли майдакем. Намехай телефонакура нигоҳ мекунем. Ай телефони худна состарак, память писитарак мегирем, насиб боша. Galaxy 109. Galaxy S22, 128 гига. 94. Иш 79, 80 000. Ишни 80 000. 50 000. Дӯстони азиз, Сабрина гишна шуда мега. Бургер Кинг омадем, картофель фри мегирем, оз насиб боша мешинем, ягонҷода мехӯрем, баъд бо давом метем чӣ мона ба магазину гаштана. Мо олям нахаридем телефон. Заказ. Я наггетсы буду. Какие? Наггетсы. Эти? Ну вот это вот 12? хватит мне вот. Шесть? Да. А я тоже хочу. М? Я тоже хочу. Тоже хочешь? Ну давай тогда за. Вот. И две картошки. Стандартный, да? Мгм. Так. И два самих соуса. Мгм. Пить будешь что? Что? Ну да, конечно. Ты что, пепси будешь? Дӯстони азиз, инамо телефон харидем, дар телефони нав снимать када рафтестем. Нишон теса. Коробкаш. Инам хеле телефон гирифтем. Реклама, реклама, мама, нам за рекламу не платили. Мара, ман худ нишон там. Бесплатную рекламу не делай. Инам хеле телефон. Фирму замажь. Не, инам хеле телефон харидем. Телефони нав. Худованди карим дар рӯзои нағз истифодааш барам. Ба ин телефон кори нағз бикунам. Барои ки ҳамаи кори мо через телефон, ҳам видео снимать кунӣ, ҳам дар Фаберлик. Иншоаллоҳ ки умедворам ки ай худои худам ки дар рӯзҳои нағз истифодааш мебараму кори нағз мекунам. Чӣ буд? Як тараф қас чӣ тарсидиме? Ина михел, мо ина биромадем. Меброем озӣ. Хона мерем. Ну, процессор хороший, Вай, сказали. Раби торик шидай. Да, конечно. Все, пойдем? Соат 8 чидеста, я, Сабрин, ё 8 чидуше, я? Уже торик шидеста. Да, время 8. Хаку ягон гап зака. Ну, чӣ бугум, дӯстони азиз? Ина очам да телефон хардем. Очама хурсанд кадем. Очам худуш худша хурсанд кад. Инам дари дӯстони азиз. Бо чӣ бугум? Шумо нихатона хурсанд бикунен, телефони нав бихарем. Да Фаберлик кордам ты. Фаберлик корда бихарем, телефони нав бихарем. Всё, пойдем. Борон гирифте, борон буридиста. М? Все, пойдем. Борон ай капат кадиста, намебини? Что-то я не чувствую. Ну, дӯстони здесь, по-моему, не заметят, что это... М? Люди не заметят, что это качество изменилось. Потому Чего? что мы на мой телефон снимали. Вот. А сейчас на мамин. И нам дарит дӯстони азиз, памяташ, я сада бисташ гигабайт. Сейчас все характеристики назовем, все параметры. Ну, памяташ соза, короче, очам-то хватит, надеюсь. Ай соли дига, иншоаллоҳ ки баъд айфон мегирам, а? Ну, я себе тоже iPhone возьму, если дига. Да? Насиб ҳо. Неози мо хона рафтисе мерем, ай остановка савор мешем. Мерем хона. Всё? Пага бо рӯзи душанбе, рӯзи корӣ. Я замерзла. Всё, пойдем. Сабрина ханда худа ларзаш гирифта. Ага. Вообще. Дӯстони азиз, имрӯз инами хел рӯзмона мо гузарондем. Парк Хаус омадем, торговый центр гаштем, хела шиштем қати Сабрина дар Бургер Кинг, хеле истироҳат кардем, ба мара телефон харидем. Дар бобати кор метавонем ки дар рақамҳои мо, дар рақамҳои дар болои экран будагӣ, ҳатман занг бизанен. Ман ҳамаша ба шумо подробно мефаҳмонам. Бовар кунед, боз ҳам такрор мекунам, кори Фаберлик бениҳоят кори нағза, як луқмаи нон шидагие ба занакҳои мора. Занакҳои моро ай кори вазнин халос кардагиай. Ай мисол, бисёри занҳо пол мешуштанд, корҳои чиркин мекарданд, корҳои сиёҳ мекарданд, ай русо бо гап мешунавиданд, русиро намедонистанд. Дар иҷо дар хона мешинӣ, дар пеши кӯдакот корубори хонатам мекунӣ, ҳам бо мисол кор мекунӣ. Телефонат қати, як телефони дастиву интернет кифояй, пули нағза шустлякӣ кунӣ, ба даст меорӣ. Иншоллоҳ, ки ман шумода боварӣ дорам. Духтарако, биёин, ҳамроҳ дар командаи мо кор мекунем, ба ҳамаи орзуон мерасем. Дар дилмон ман медонам, ки шумо ниранги маворӣ бисёр ҳам орзуву ниятҳои нағз дорем. Хайр, дӯстони азиз, дар ҳамин ҷо мехоҳам, ки навори имрӯзаи худмона ба анҷом бирасонам. Дар ҳар куҷое ки бошен, сарбаланду хонаобод бошен. Хайр.